ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навид аст ки мустақиман манзуратон менамоем. дар студия бо шумо Манучер Маҳкамов ва Малоҳат Назаршозода. салом. субҳи имрӯз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раисони ноҳияҳои Рашту Тоҷикобод Зарина Идизода ва Қадриддин Фақирзода суҳбати телефонӣ анҷом доданд. зимни суҳбат гузориши раисони ҳарду ноҳия пеш аз ҳама доир ба рафти бартарафсозии оқибатҳои офатҳои табиӣ, барқарорсозии хонаву иншооти зарардида ва сохтмони манзилҳои навизист барои оилаҳое ки хонаҳояшон комилан вайрон шудааст шунида шуд. зикр гардид ки корҳо тибқи супоришҳои пешвои миллат дар ҳамаи самтҳо аз ҷумла бартарафсозии оқибатҳои заминҷунбии шадиди 13 апрел рух дода, барқарорсозии хонаҳои мардум ва бинову иншооти дигари зарардида ва ҳам сохтмони хонаву муассисаҳои нав муташаккилона идома дорад. раисони ҳарду ноҳия бо арзи сипос ба сарвари давлат иттилоъ доданд ки дар пайи расидани кӯмакҳои саривақтӣ аз қабили хӯрокворӣ, доруворӣ ва дигар лавозимоти тиббӣ, хаймаҳои зист, маводи сохтмонӣ ва техникаву таҷҳизоти зарурӣ ва бо ҷалби қувваи кофии корӣ аз ҳисоби наҷотдиҳандагон ва хизматчиёни ҳарбии Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ ва дигар сохторҳои низомӣ бартарафсозии оқибатҳои офатҳои табиӣ хуб идома дорад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки корҳо бо сифати хуб ва суръати баланд ба роҳ монда шаванд ва кӯшиш ба харҷ бояд дод ки ҳарчи зудтар шароити зисти мардуми зарардида муҳайё гардад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин ба ҷарони корҳои кишоварзӣ аз ҷумла киштукори баҳорӣ таваҷҷӯҳ зоҳир намуда, доир ба муташаккилона, саривақт ва босифат ба роҳ мондани корҳо ва истифодаи босамар аз ҳар ваҷаб замини корам дастуру тавсияҳо доданд. таъкид гардид ки ба кишти картошка ки нони дуюм номида мешавад таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир намоянд, то ки аз он ҳосили фаровон рӯёнида шавад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба ин масоил ҳамчунин бо роҳбарони чанде аз вазорату идораҳои дахлдор суҳбати телефонӣ анҷом дода, ба онҳо низ барои суръат бахшидан ба корҳои зарурӣ супоришҳои мушаххас доданд. дар асоси қарори раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон 13 май соати 10 дар шаҳри Душанбе иҷлосияи дуюми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум баргузор мегардад. дар иҷлосия баррасии Қонуни Конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани илова ба Қонуни Конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи захираи моддии давлатӣ ва дар бораи сармоя ва ҳавасмандгардонии фаъолияти сармоягузорӣ, дар бораи ворид намудани илова ба Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар бораи ворид намудани тағйир ба Кодекси мадании Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар қонунҳои қабулнамудаи Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар назар дошта шудааст. имрӯз таҳти раёсати раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Файзалӣ Идизода ҷаласаи навбатии иҷлосияи якуми Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум баргузор гардид. дар иҷлосия лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйири илова ба Кодекси андози Ҷумҳурии Тоҷикистон ва лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ мавриди баррасӣ қарор гирифта, аз рӯи масъалаҳои баррасӣ гардида қарорҳои дахлдор қабул карда шуд. масъалаҳои рӯзномаро ба вакилони Маҷлиси намояндагон масъулони соҳавӣ муаррифӣ намуданд. мавзӯи дигар: Тоҷикистон барои тавлиди нерӯи барқи обӣ имкониятҳои бузург дорад ва бобати рушди он қадамҳои устувор мегузорад, вале истифодаи ғайримақсадноки нерӯи барқ ва саривақт пардохт накардани маблағи истифодаи он зарурат ба миён овардааст ки чораҳои бетаъхир андешида шаванд. бо ин мақсад ба Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон тағйиру иловаҳо ворид карда шуд. шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ноҳияи Ховалинг ҷаласаи сайёри ғайринавбатии хешро баргузор намуд ки мавзӯи асосии он шарҳи ҷузъиёти тағйиру иловаҳо ба ин санадҳо буд.
وابسته به وارد گردیدن تغییر و ایلوه‌ها به ماده 382 کدکس حقوق ویرانکنی ماموری جمهوری تاجیکستان و ماده 253 ایلوه 1 به کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان وابسته به رعایت نکردن قاعده‌های استفاده قوه برق به گرمی و ویران کردن قاعده و معیارهای استفاده قوه برق شورای هماهنگسازی فعالیت مقامات حفظ حقوق ناحیه خوالینگ برگزار گردید. رئیس شورا پروکورور ناحیه در جلسه غیر نوبتی سیار شورای هماهنگسازی اوید به تحلیل و جنبستی وضع رعایت و اجرای طلبات قانونگذاری عمل کننده وابسته به استفاده ثمرناک قوه برق در فعالیت سوبیکت‌های تامین کننده و مشتریان قوه برق در حدود ناحیه در سال 2024 و دوره اول سال 2025 سخنرانی نمود. موصوف ابراز داشت که دوام 3 سال اخیر قرض مشتریان از حساب استفاده نیروی برق در ناحیه 1 برابر زیاد شده و 29 میلیون سومانی رسیده است که این وضع نگرانی کننده است. ولی تحلیل ها نشان دادند که از این حساب بیش از 11 میلیون سومانی قرض‌های بی اساس بوده از جانب تشکیلات برق تامین کنی طی سال‌های قبلی با به اینابتگیری تلفات انرژی برق و دیگر خراجات‌ها به طور صنعی به حساب مشتریان بار کرده شده است. عیناً همین طور وضع واقعی تلفات نیروی برق تشویش‌آور بوده در سال 2021 42.45% و در 3 ماه اول سال 2025 31.91% را تشکیل داده است. در این زمینه مسئولان ساحه را ضرور است که از تمام شرایط و امکانیت‌ها استفاده برده حجم تلفات نیروی برق را به مورد کم نمایند. در نتیجه گذرانیدن سنجش‌ها تشکیلات و کارخانه‌های از استفاده نیروی برق قرضدار معین گردیده از جانب پروکورور ناحیه نسبت رهبران کارخانه‌های قرضدار امرها برآورده مبلغی بیش از 4 میلیون و 500 هزار سومانی ستانیده شد که این هم ناکفایه است و در این سمت میباید کار را پرزور نمود. علاوه گردید که تغییر و ایلوه‌ها به قانون‌ها جوابگری و مسئولیت مشتریان را بیشتر می‌نماید و در حالت رعایت نکردن معیارهای مقرر گردیده از جوابگری مأموری تا به جوابگری جنایتی کشیده می‌شوند. از طرف کارمندان پروکوراتورای ناحیه در همبستگی با دیگر تشکیلات مؤسسه اینچنین نظارتچیان برقی شبکه‌های برقی ناحیه خوالینگ در حدود ناحیه کارهای فهماندهی ترغیباتی تشویقاتی بی‌واسطه طلبات قانونگذاری ساحه را قانونگذاری تغییراتی که در قانونگذاری وارد کرده شد در بین همه گونه قشر اهالی از جمله در دهه‌های دوردست‌ترین ناحیه تغییر وسیع قانونگذاری براه مانده شده است که به سهم هر یک نفر اهالی ساکنی ناحیه این طلبات رسانده شده. اینچنین به هر یک کدام آنها اقتباس از کدکس ماده داخلداری کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان اینچنین از ماده داخلداری کدکس حقوق ویرانکنی ماموری جمهوری تاجیکستان دسترس کرده شد. در جلسه سردار شبکه‌های برقی ناحیه اوید به وضع خط‌های برقی زیر ایستگاه‌ها و انشاءات برقی ناحیه اطلاع داده ابراز داشت که متاسفانه در محله‌های نوبنیاد طلبات‌های ساحه رعایت نگردیده است و یک قسم مشتریان خودسرانه به شبکه‌های برق پیوست شدند. قسم دیگری مشتریان با انشاءات برقی خواجگی آب پیوست شدند که مخالف طلبات‌های ساحه میباشد. رئیس شورا به مسئولان سپارش داد که در مهلت نه کمتر از 15 روز کمبودی‌های جای داشته را برطرف نمایند. در ناحیه خوالینگ شماره عمومی مشتریان زیاده از 8700 مشتری هست که از این 8442 تا مشتری معیشی میباشند. نسبت مشتریانی که استفاده غیر قانونی استفاده برق رو براه موندند ما سندها ترتیب داده سندهای جریمه‌ای ترتیب داده سندها رو مبلغی ترتیب داده شده رو ریونده گرفته ایم. در جلسه مذکور ضمن تحلیل ها معلوم گردید که در بعضی محله های نوبنیاد نقشه کشیدن خط های برق آب و راه ها به طور ضروری به نظر گرفته نشده است و اهالی بعد ساختمان منزل های زیست با چنین مشکلی ها روبرو شدند. با پیشنهاد رئیس شورای هماهنگسازی گروه های کاری تشکیل کرده شد که در تشکیلات مؤسسه ها جماعت های دهات و دهه ها با مردم اوید به تغییر و ایلوه ها به قانون های وارد گردیده صحبت و واخوری ها و کارهای فرماندهی میگذرانند. پیش از همه باید به مردم فرهنگ استفاده نیروی برق و پرداخت حق استفاده برق را فهمونیم. با این گروه های کاری نمایندگان از مقامات اجرایی حکومت دولتی، فعالان، کارمندان حفظ حقوق و ترتیبات و امام خطیبان مسجدهای ناحیه شامل گردیدند. الله در این سوره نساء ما را دستور میده ان الله یامرکم خداوند شما را دستور میدهد اینکه امانت ها را به صاحبانشان برگردانید و
дар ҳадисҳо ҳам меояд ки пайғамбар ҳамаки ҳеҷ дин надорад он касе ки амонатро хиёнат мекунад. албатта ки пули барқ ва ҳаққи пардохти об истифодаи инҳо ҳамчун як амонати давлат ҳастанд, байтулмол ҳастанд. бояд ҳар шахсе ки аз инҳо истифода мебарад пули инҳоро тибқи гуфтаҳои худо пардохт кунад. дар намозҳои 5 вақта ҳамчунин дар рӯзҳои ҷумъа оиди ин масъала ва оиди сарфакарона истифода бурдани барқ ва ҳаққи масъулияти пардохти он суҳбатҳо доир карда бошем. дар охири ҳамоиш гуфта шуд ки дар ҷаласаи навбатӣ иҷрои вазифаҳои гурӯҳҳои корӣ санҷида мешавад ва нисбати вайронкунандагони қонун чораҳои амалӣ андешида хоҳад шуд. ширинҷон сафарзода, сайфиддин исмоилов аз ноҳияи ховалинг барои барномаи навид. бобати шарҳи тағйири иловаҳои кодекси ҷиноӣ ва кодекси маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон дар самти истифодабарии ғайриқонунии нерӯи барқ ва саркашӣ намудан аз пардохти ҳаққи он гурӯҳи корӣ таъсис намудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри бохтар бо аҳолӣ суҳбату вохӯриҳо анҷом дода истоданд. бо ин васила масъулин мехоҳанд роҳҳои ғайриқонунӣ истифода гаштани нерӯи барқро коҳиш дода дар тамоми фасли сол бемушкилӣ сокинонро бо барқ таъмин созанд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. ҳамин гуна як вохӯрӣ бо иштироки кормандони шабакаҳои барқ махсусан онҳое ки ҳамарӯза бо сокинон рӯбарӯ мегарданду бевосита аз ҳолати кор ё худ ғайриқонунӣ истифода бурдани нерӯи барқ хабар доранд дар бинои шабакаҳои барқи шаҳр роҳандозӣ гардид. муовини раиси шаҳр, прокурор ва намояндаи раёсати шуъбаи корҳои дохилӣ сухан карда ба саҳми кормандони шабакаҳои барқ расониданд ки минбаъд тарзу усули корро дигар мебояд кард. дар сурати ошкор гаштани роҳҳои ғайриқонунӣ истифода бурдани нерӯи барқ ва саркашӣ кардани сокинон аз пардохти ҳаққи он дар чорчӯбаи қонун амал кардан зарур меояд. гуфта шуд ки тағйироти қонун набояд ҳолатҳои коррупсиониро зиёд кунад. аз ин рӯ ҳамчун шахсони масъул қабл аз ҳама худи кормандони барқ бояд дар чорчӯбаи қонун кор карда дар навбати аввал миёни сокинон корҳои фаҳмондадиҳиро гузаронанд. дар вохӯри дигари ҳайати корӣ ки бо ҷамъи сокинони шаҳр баргузор гашт, масъулин тағйири ловаҳо дар кодекси ҷиноии тоҷикистон оид ба истифодаи ғайриқонунӣ барқро тавзеҳ доданд. зимни суханрониҳои худ аз оқибату паёмадҳои нохуби истифодаи ғайриқонунӣ барқ ва саркашӣ кардан аз пардохти ҳаққи он ёдовар гашта изҳор доштанд ки минбаъд барои ғайриқонунӣ истифода бурдани нерӯи барқ тибқи қонунгузорӣ дар навбати аввал 27 000 сомонӣ ҷарима пешбинӣ шудааст. дар сурати такрор ёфтани ин ҳолат сокинонеро ки тавассути роҳҳои пинҳонӣ нерӯи барқро истифода мебаранд зиндон таҳдид мекунад. аз ин рӯ аз ҳамаи сокинон даъват ба амал оварданд то нерӯи барқро дар доираи қонун истифода баранду сари вақт ҳаққи онро пардохт кунанд. имрӯз корвони навбатии мошинҳои пурбор бо кӯмакҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои мардуми аз заминларза зарардидаи ноҳияҳои рашту тоҷикобод ки рӯзи 13 апрел ба қайд гирифта шуда буд сафар баргардид. дар асоси дастуру супориши президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо назардошти саривақт бартараф намудани паёмадҳои офати табиӣ, расондани кӯмак ба мардум ва бартараф намудани мушкилиҳои пешомада саривақт комиссияи ҳукуматӣ ташкил шуда дар доираи тадбирҳои олии башардӯстона, татбиқи сиёсати иҷтимоии давлат ва саҳмгузорӣ дар ҳалли мушкилоту оқибатҳои ба бор овардаи офати табиӣ тадбирҳои муассир андешида мешаванд. корвони сеюми мошинҳои пурбор инак дар идомаи амалӣ кардани тадбирҳои беҳдоштӣ марҳилаи навбатии расонидани кӯмакҳои пешвои миллат ба мардуми аз офати табиӣ зарардидаи ноҳияҳои тоҷикободу рашт бо масъолаи сохтмонӣ амалӣ карда мешавад. вусъати тадбирҳои беҳдоштӣ бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ дар минтақаи аз заминларза зарардида идома дошта дар асоси талабот дастрас кардани маҳсулоти зарурӣ марҳила ба марҳила амалӣ мегардад. корвони мошинҳои пурбор дар асоси дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз ҷониби агентии захираҳои моддии давлатии назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо маҳсулоти сохтмонии симент, чӯбу тахта ва хишту дигар лавозимоти муҳим омода гардида дар пайравӣ ба амалҳои хайрхоҳона баҳри беҳдошт сафарбар карда шуд.
ҳамин тариқ дар ҳамоҳангӣ баҳри рафъи мушкилот ва муҳайёсозии имконоти зарурӣ ин навбат беш аз 50 нақлиёти гаронвазн аз шаҳри душанбе ҷониби ноҳияҳои рашт тоҷикобод ҳаракат намуданд. тақсимот ва дастрас намудани кӯмакҳои пешвои миллат ба мардуми зарардида сари вақт амалӣ шуда, тибқи талабот ва эҳтиёҷот ҳар хонаводаи зарардида бо маҳсулоти зарурӣ ва ашёи сохтмонӣ таъмин карда мешаванд. ҳоло баҳри ҳарчи зудтар бартараф намудани паёмадҳои заминларза қаблан рух дода, тадбирҳои муассир андешида шуда, мушкилот зина ба зина рафъ хоҳад шуд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша дар фикри накоҳолии мардуми кишвар буда, баҳри таъмини шароити арзандаи зисту пешбурди рӯзгор тадбирҳои самарабахшро роҳандозӣ мегардонанд. расондани кӯмакҳо ба мардуми аз офати табиӣ зарардида дар меҳвари сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта, оқибатҳои офати табиӣ дар муҳлатҳои муайян тибқи дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бартараф мегардад. имрӯз дар донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абу Али ибни Сино дар самти татбиқи стратегияи муқовимат бо коррупсия вохӯрии судманд баргузор гардид. дар он намояндагони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва устодону донишҷӯён иштирок намуданд. зимни вохӯрии баромадкунандагон вобаста ба муқовимат бо коррупсия ва зарурияти бартараф ва коҳиш додани шиддати ин падидаи номатлуб суханронӣ намуданд. дар вохӯрӣ роҷеъ ба роҳу василаҳои пешгирии коррупсия ҳамкорӣ намудан бо мақомоти салоҳиятдори давлатӣ ҷиҳати решака намудани ин падидаи номатлуб, бетараф намудан ҳангоми бархӯрдан бо ин ҳолатҳо ибрози андеша карда шуд. مقاومت با коррупсия дар соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ яке аз самтҳои афзалияноки сиёсаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти муқовимат ба коррупсия ба роҳ ёфта. ин тадбирҳо бо роҳи амалӣ гардондани чорабиниҳои тарғиботию ташвиқотӣ дар самти муқовимат ба коррупсия дар ин соҳа мунтазам амалӣ карда мешавад. бо ин мақсад агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифт ки имрӯз бо иштироки роҳбарият ва хаткунандагони донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ки дар оянда мутахассисони соҳа омода карда мешаванд, вохӯрии судмандро дар мавзӯи муқовимат ба коррупсия кафили солимии ҷомеа довир намояд. ҳадафи баргузории чорабинии мазкур ин пеш аз ҳама баланд бардоштани маърифати зидди коррупсионии кормандони соҳаи тандурустӣ, бартараф намудани сабабу шароитҳои ба содир намудани ҳуқуқи вайронкунӣ ба коррупсия алоқаманд ва ин замина дар роҳияи онҳо баланд бардоштани ҳисси масъулият дар самти муқовимат ба коррупсия ва иҷрои қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти муқовимат ба коррупсия ва барномаҳои давлатии зидди коррупсионӣ мебошад. қайд карда шуд ки коррупсия яке аз зуҳуроти хавфноки ҷомеа буда дар миқёси ҷаҳонӣ ҳамчун ҷинояти вазнин ва яке аз унсурҳои таҳдидкунанда ба амнияти миллии як қатор давлатҳо ва халалдоркунандаи рушду суботи иҷтимоиву иқтисодии онҳо эътироф гаштааст. нотиқон доир ба таҳлили хавфҳои коррупсия, роҳ надодан ва пешгирӣ намудани омилҳои коррупсионӣ, фаҳмондадиҳии хавфҳои коррупсия ва дарки зарару оқибатҳои ногувори он, масъалаҳои қонунгузории зидди коррупсионӣ ва дар амал татбиқ намудани он маълумоти муфассал доданд. тавре таъкид гардид дар мубориза бо ин вабои аср бояд тамоми ҷомеа иштирок намоянд. ҷилавгирӣ аз ин амали номатлуб яке аз омилҳои муҳими ҳифзи ваҳдати миллӣ, суботи ҷомеа ва рушди давлат мебошад. طبق نقشه‌چوربینی‌های حکومت کشور در مسائل مدافعی، پیشگیری و برطرف‌سازی عاقبت آفت‌های طبیعی در سال 2025 همچنین برای بهبودی همکاری و هماهنگسازی‌ها میان تشکیلات و مؤسسه‌ها از جانب شعبه‌های کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گردنی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان پیوسته مشق‌های آمادگی میان ساکنان و کارمندان تشکیلات و اداره‌ها گذرانیده می‌شوند. همین گونه تدبیر در شهر نورک نیز برگزار گردید که همکارمان صلاح‌الدین نعمتов از رفت آن گزارش می‌دهد. бо мақсади омӯзиши дараҷаи омодагии сокинон ва кормандони ташкилоту идораҳо марбут ба ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ, ҳамчунин тайёрии нерӯҳо ва воситаҳои мақомоти идоракунӣ ҳангоми бартарафсозии ҳолатҳои фавқулода аз ҷониби кормандони шӯъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Норак дар мавзӯи амали ҳайати роҳбарикунанда, комиссияҳо,
қувва ва воситаҳои зернизомҳои вазифавӣ ва ҳудудии низоми ягонаи давлатии шаҳр оид ба пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода ҳангоми боридани боронҳои пайдарпай ва хавфи зериобмонӣ қарор гирифтани ҳудуди ҷамъиятҳои деҳоти шаҳр машқи фармондеҳии ситоди мудофиаи гражданӣ гузаронида шуд. масъулин мақсад аз гузарондани чорабинии омодагии мазкурро ҳангоми рух додани ҳолатҳои фавқулода аз ҷумла оид ба пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода ҳангоми боришоти борони зиёд аз ҷойи хавфнок ба ҷойи бехавф кӯчонидани сокинон маънӣ дод карданд. طبق سناریوی گذراندن مشق آموزشی ساکنان شهر هنگامی با وجود آمدن بارشات زیاد و آبخیزی از طرف دسته مخصوصی زودعمل نجاتدهی کمیته حالتهای فوق‌العاده و مدافع گردشدنی به جایهای معین شده بی‌خوف اواکواسیا شدند. ساکنان منطقه ضرردیده‌ро комиссияи эвакуатсионӣ дар шаҳрчаи хаймавӣ ҷо намуда ба осебдидагон кӯмаки тиббӣ расониданд. ҳамин тавр ҳамаи хадамоти муваззаф гардида аз ҷумла хадамоти тиббӣ, озуқаворӣ, коммуналӣ техникӣ, хадамоти энергетика, безараргардонӣ ва бойторӣ амалҳои худро анҷом доданд. мақсад аз баргузор кардани чунин чорабиниҳо ин омода намудани ҳайати роҳбарикунанда, комиссияҳои мудофиаи гражданӣ, қувва ва воситаҳо ва низомҳои ҳудудии низоми ягонаи давлатӣ мебошад, ки бояд дар ҳама ҳолат ҳар як нафаре ки имрӯз ба уҳдаи ӯ ин вазифаҳо вогузор шудааст, аз уҳдаи вазифаҳои хизматии худ бароварда тавонам. طبق اطلاع در شهر نورک برای برطرف نمودن حالتهای فوق‌العاده دارای خصوصیت‌های طبیعی و تکنیکی داشته سری وقت چاره‌های مشخص اندیشیده تیار نمودن نیروهای غیر حربی با مدافع گردشدنی گذراندن مشغولیت‌ها با هیئت راهبری کننده هیئت فرماندهی انشاءات اقتصادی و اجتماعی تشکیلات و مؤسسه‌ها جماعت‌های شهرک و دهات آموزاندن کاتگوری‌های گوناگون اهالی گذراندن مشق و تمرین‌های مدافع گردشدنی در حالت‌های فوق‌العاده دقت مخصوص ظاهر گردیده با فراگیری ساکنان و کارمندان کسب و کاری گوناگون از جانب کارمندان بخش مربوطه در شهر پیوسته چنین مشق‌های آموزشی گذرانیده می‌شود. در مشق مکمل در مجموع زیاده از 1800 نفر اهالی اواکواسیا شونده، 447 نفر قوه و واسطه‌ها، زیاده از 85 عدد تکنیک‌های مخصوص مهندسی و دیگر نمودهای تکنیک‌ها جلب گردیدند. ما مرحله به مرحله چاره‌بینی‌های اواکواسیونی و مشق‌های مدافع گردشدنی را در شهر نورک عملی می‌نماییم. ضمن نتیجه‌گیری از رفت مشق امروزه با اشتراکچیان فعال سپاسنامه‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر نورک و ریاست کمیته حالت‌های فوق‌العاده ولایت ختلان تقدیم کرده شد. صلاح‌الدین نعمتов، محمودجان ضیاءالدین برای برنامه اطلاعاتی نوید از شهر نورک. дар вилояти хатлон вобаста ба вазъи соҳаи пахтакорӣ, риояи агротехника ва роҳҳои мубориза бар зидди ҳашароту касалиҳо рӯзҳои саҳроӣ эълон шудааст. дар ин рӯзҳо бо ҷалби олимони соҳаи кишоварзӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят семинарҳои омӯзишӣ бароҳ монда шуданд. дар ноҳияи восеи ин чорабинӣ бо иштироки олимон ва мутахассисони раёсати кишоварзӣ сурат гирифт. дар хоҷагии деҳқонӣ ба номи Сино ноҳияи восе майдони кишти зери плёнка тухмие ки инҷо деҳқонон кориданд моҳи май ба табиати кушод роҳ ёфта бо ниҳолу баргҳои сабз заминро пӯшонида гирифтанд. дар деҳоти ба номи Абдӣ Авазу бо вуҷуди он ки нашунамои ниҳолҳо дар ҳоли хуб афзоиш дошта бошанд ҳам лекин аз таҷрибаҳои соли гузашта олимони соҳаи кишоварзӣ деҳқононро ҳушёр медиҳанд ки дар ин моҳ ин шабу рӯзҳо аз ҳашаротҳо эҳтиёт бошанд. ҳамаи роҳбарони хоҷагии деҳқонӣ мутахассис соҳаи кишоварзӣ нестанд, вале аз касалӣ ва ҳашаротҳои зараррасон бисёрош огаҳӣ надоранд. бинобар ҳамин албатта тавсие ки аз тарафи олимон дода истоданд дар ҳолатҳое ки бар зидди кадом ҳашарот кадом касалиҳо мубориза бурда мешавад албатта як чӣ гӯем манфиати хуб ба бор биёрад. ҳашаротҳо имкони аз масофаи 1000 километр дур ба ин ҷо омаданро доранд. аз ин роҳ бо мақсади пешгирии ҳашаротҳои зараровар ва бо ин роҳ нигоҳ доштани ҳосил аз тавсияҳои олимони соҳаи кишоварзӣ истифода намоянд.
ба ҳамин мақсад дар ноҳияи восеъ бо ибтикори раёсати кишоварзӣ бо иштироки олимони соҳа семинари омӯзишӣ доир карда шуд. дар ин семинар роҳбарони хоҷагиҳои деҳқонӣ кормандони ҷамоатҳои деҳот иштирок варзида ба саволҳояшон ҷавоб гирифтанд. бештари саволҳои деҳқонон ба мавзӯи пешгирии ҳашаротҳои зараровар ва истифодаи заҳрҳои ба ҳашарот таъсировар равона шуданд. оиди кишти пахта гулӯшонарезии он ки яке аз масъалаҳои рӯз барои пахтакорон гаштааст, дар ин самт олимон бо таҳлилу далелҳо ба деҳқонон ҷавоб гардониданд. дар хоҷагии деҳқонӣ ба номи Сино аз деҳоти ба номи Абдиавазов ки заминҳояшонро имсол бо маслиҳати олимон ва мутахассисони раёсати кишоварзӣ ноҳия киш намуданд, дар ҳоли хуб қарор доранд. ҳозир мо дар ҳамин қирмҳои зараррасон дар ҳамин помидори кардагимон чӣ карда истодааст. ҳозир дории зарурӣ барои қирм задем, барои ки помидоромон набаранд. сеюм бор озуқа додем. ҳозир як бор доруи заҳр задем барои қирма киштан, барои набаридани қирм. масъалаи картошка, барои картошкамон ҳозир бисёр гирифтагиҳ барои калоншавиш мутахассисот тавсия гирифтем, доруи 3 литра партофтем ки ҳамин картошкаро мо тезтар вондошта дар ҷош кишти кори дуюм яъне ки пахта бояд бикорем. аз тухмии ватанӣ истифода карда мисли ноҳлои картошка ва дигар маҳсулотҳои коридаашон ҳамаи дигар маҳсулотҳои онҳо дар ҳоли хуби нашунамо қарор доранд. гузориши хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи восеъ барои барномаи иттилоотии Навид. طولی چند روز است که پایتخت تاجیکستان شهر دوشنبه میزبان یکی از چهاربینی‌های مهم فرهنگی فستیوال بین‌المللی تئاترهای کسبی نوروز میباشد. در این فستیوال مهم فرهنگی هنرمندان 10 تئاتر کسبی کشورهای گوناگون شرکت دارند و همه روزه نمایش‌های جالب را پیشنهاد تماشابینان میگردانند. در دویره فستیوال بین‌المللی تئاترهای کسبی نوروز در تئاتر دولتی اکادمی اپرا و بالت به نام صدرالدین عینی نمایش به حضور رویینتن هنرمندان تئاتر دولتی دراموی شهر سمرقند جمهوری ازبکستان پیشنهاد دوستداران تئاتر گردید. تماشابینان زیاد به تئاتر آمدن نمایش را با ذوق تماشا کردند. نمایش به حضور رویینتن قصه تاریخی بوده درباره قهرمانی و کارنامه‌های دلاوران قصه می‌کند. Ana bugun biz Tojikiston Respublikasi poytaxti Dushanbe shahrida bo'lib turibmiz. امروز ما در پایتخت جمهوری تاجیکستان شهر دوشنبه قرار داریم. ما در فستیوال عنعنوی نوروز اشتراک کردیم. ما از آن شاد هستیم که وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان محض تئاتر ما را به این فستیوال تئاتری محتشم دعوت نمود. فستیوال بین‌المللی تئاترهای کسبی نوروز با مقصد توسعه رابطه‌های فرهنگی، تبادل تجربه و در این زمینه تکمیل دادن مهارت و ملکه هنری، آگاهی یافتن از دستاوردهای ایجادی همدیگر و فراهم آوردن شرایط مساعد برای رشد صنعت تئاتری دایر می شود. در دوره این فستیوال در تئاترهای شهر دوشنبه همه روزه تا 6 می نمایش‌های خوب و دیدنی پیشنهاد دوستداران عالمی تئاتر می گردد. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аз соли ҳафтум аст ки дар мамлакат дар сатҳи баланд ҷараён дорад. сол аз сол хоҳишмандони ширкат дар ин тадбири ҷумҳуриявӣ рӯ ба афзоиш дорад ки ин раванд аз нуфузи барҷаста касб кардани озмун дар ҷамъият шаҳодат медиҳад. ҳамкоронамон мавзӯъро аз шаҳри Исфара идома медиҳанд. дар Исфара даври шаҳри озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст бо иштироки ғолибони даври минтақавӣ ки шумораашон нисбат ба солҳои гузашта ба таври назаррас бештар буд дар сатҳи баланд доир гардид. соли гузашта иштирокчии даври ниҳоӣ озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст. аз рӯи номинатсияи эҷоди назм будам. من از خردسالی به شعرخوانی و ایجادکاری میل و رغبتی زیاد داشتم، اما محض همین آزمون سبب گشت که من توانستم این عشق را از دلم بیرون آرم و کتاب اولین شاگردانه خود را با نام شکوفه مهر روی چاپ آورم و این سال باز کوشش و غیرت می نمایم که در دور جمهوریوی صاحب جایهای نمایان گردم. من سال دوم است که در این آزمون
پرچکوهی فروغ صبح دانایی کتاب است برآمد کرده ایستادم. سال گذشته در دور منطقوی سزاوار جای اول گشتم و امسال هم میخواهم که در این آزمون سزاوار جای اول گشته به دور ولایتی را خط بگیرم. آزمون فروغ صبحی دانای کتاب است امکان داد که هزارها نفر نورسان و جوانان و کارمندان کسب و کار گوناگون اشعار و ایجادیات و تالیفات شاعران و نویسندگان وطنی و خارجی را مطالعه کرده جهان معنوی خود را باز هم غنی گردانند. در آزمون به هر نومیناسیا برای سنجش دانش داوطلبان یک روز جدا شده بود. داوطلبان در گروه‌های علاهیده دانش و مهارت خود را در دایره ادبیات مطالعه کرده طبق رویخط توصیه گردیده پیشکش و با هم سبقت نمودند. از شماره اشتراکچیان بهترین ها به دور ولایتی آزمون راه خط گرفتند. марҳилаи ибтидоии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи рашт тавонист даҳҳо нафар дӯстдорони фарҳангу ҳунарро ба ҳам орад. ширкаткунандагони ин озмун шаффоф доир гардидани ин чорабиниро махсус таъкид карда иштирок дар онро мовияи ифтихор арзёбӣ намуданд. даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар талори коқи фарҳанги ноҳияраш баргузор гардид. дар ин озмун наврасону ҷавонони соҳибистеъдод аз ҷамъиятҳои ноҳия ширкати фаъолона доштанд. ҳадафи асосии озмунро масъулин маърифии истеъдодҳои нави соҳаи санъати тоҷик, фароҳам овардани шароит баҳри дарёфти истеъдодҳо ва гурӯҳҳои ҳунарӣ дар байни наврасону ҷавонон дар самти равияҳои гуногуни жанрҳои сарояндагӣ маънидод намуданд. чорабини мазкур инъикоси дастовардҳои замони соҳибистиқлолро тараннум намуда баргузории он дар даврони бархурди тамаддун ва ҷаҳонишавии фарҳанг ва тарбияи худшиносиву хештаншиносии миллӣ ва тарбияи маънавии ҷомеа созгор мебошад. дар назди ҳакамон иштирокчиёни озмун аз рӯи номинатсияҳои сарояндагӣ, жанри эстрадӣ, санъати тасвирӣ ва навозандагӣ баромад намуданд. ман бурака онозанин хонандаи синфи даҳуми рақами 54 дар озмуни тоҷикистон ватани азизи ман аз рӯи номинатсияи сарояндагӣ жанри анъанавӣ иштирок варзидам ва ба даври минтақавӣ роҳхат гирифтам. ман мехоҳам ки дар даври минтақавӣ сазовори ҷои намоён гашта ба даври ҷумҳуриявӣ роҳхат гирам. ман Музаффарова Осия, хонандаи синфи ҳафтуми рақами 27. ман имрӯз дар озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман иштирок варзидам аз рӯи номинатсияи сарояндагӣ ва жанри анъанавӣ. ман мехоҳам ки ба даври дуюми озмун роҳхат ёфта дар он ҷо сазовори ҷои намоён гардам. ҳайати ҳакамон ки аз сӯби кормандони мақомоти иҷроия, шуъбаи маориф ва бахши фарҳанг ширкат доштанд, истеъдоду ҳунар ва маҳорати ҳар як нафар иштирокчии даври аввали озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи манро аз назар гузаронида баҳогузорӣ намуданд. дар ҷамъбасти даври ноҳиявии озмуни тоҷикистон ватани азизи ман аз шумораи 42 нафар иштирокчиён 23 нафар ғолибон аз тарафи ҳакамон муайян гардида ба даври минтақавӣ роҳхат гирифтанд. бахшида ба 114-солагии зодирӯзи шоири маҳбубу шинохтаи тоҷик Мирзо Турсунзода дар факултати филологияи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон маҳфили Турсунзодахонӣ баргузор шуд. дар ин маҳфил доир ба ҳаёту фаъолият ва хизматҳои мондагори шоир дар муаррифии таъриху фарҳанги халқи тоҷик маърузаҳо қироат шуд. турсунзодахонӣ маҳфили анъанавӣ дар факултати филологияи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон аст ки инак маротибаи 45-ум баргузор шуд. ин тадбири маърифатӣ давоми ҳар сол як маротиба ба хотири арҷгузорӣ ба хизматҳои шоёни чеҳраи маҳбубу шинохтаи илму адаби кишвар Мирзо Турсунзода ташкил мешавад ва ҳар дафъа паҳлӯҳои алоҳидаи ҳаёт ва фаъолияти ӯро бозгӯӣ мекунад. мо кӯшиш кардем дар чорабини имрӯза дар маҳфили имрӯзае ки баргузор гардида истодааст дар факултет ана ҳамун саҳифаҳои зиндагии ин устод Турсунзодара ба насли имрӯза ошно кунем, чунки насли имрӯзаи мо донанд ки устод Турсунзода якбора масалан аз ҷониби роҳбари давлат ба унвони қаҳрамони Тоҷикистон нарасидааст ва ана ҳамин паҳлӯҳо имрӯз дар чорабини имрӯза дар конференсияи имрӯзаи мо мавриди таҳлилу баррасии олимону донишмандон гардид.
тавре дар маҳфил нотиқон иброз намуданд. мирзо турсунзода аз як тараф шоир, аз ҷониби дигар олим, муҳаққиқ ва пажӯҳишгари шинохтаи риштаи адабиёт ва илму фарҳанги миллати кӯҳанбунёду тамаддунофари тоҷик буд. устод мирзо турсунзода нафаре ҳастанд ки тамоми умри худро барои таҳаввули назм, барои адабиёти навини тоҷик аз як тараф ва аз дигар тараф ҳамчун сиёсатмадор, ҳамчун шахсияти ҷамъиятӣ дар замони шӯравӣ дар кулли шӯравӣ мавқеъ дошт. тоҷику тоҷикистонiyonро барои тамоми мардуми олам маърифӣ кардааст. арҷ гузоштан ба арзишҳои таърихӣ, фарҳангӣ ва расму оинҳои мардумӣ, инчунин баргузории солгарди бузургони илму адаб, сиёсат, маориф ва фарҳанги гузаштаву муосир дар даврони соҳиби истиқлолии мамлакат бешубҳа аз сиёсати дурандешона ва фарҳангпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарчашма мегиранд. маҳз хизматҳои шоисаву арзишманди Мирзо Турсунзодаро пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арафаи ҷашни мубораки 90-солагии устод Мирзо Турсунзода соли 2001 бо камоли эҳтиром ва сипосгузорӣ ба фармоне имзо гузошта, ин фарзанди фарзонаи миллатро бо баландтарин унвони давлатӣ қаҳрамони Тоҷикистон сазовор гардониданд. бо ибтикори Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба рӯзи касбии кормандони телевизион, радио ва соҳаи алоқа мусобиқаи шоҳмот, шашка ва тенниси рӯи миз доир шуд. гузориш дар ин хусус. шоҳмот, шашка ва тенниси рӯи миз аз рӯи ҳамин се намуди варзиш миёни кормандони Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва зерсохторҳои он мусобиқаи варзишӣ доир гардид. чорабинӣ бахшида ба рӯзи касбии кормандони телевизион, радио ва соҳаи алоқа дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор карда шуд. макони баргузории ин тадбири варзишӣ муассисаи давлатии телевизиони Сафина интихоб гардида буд. дар ин ҷо шумораи зиёди кормандони эҷодӣ ва техникии кумита иштироки фаъолона намуда байни ҳамрақобати варзишӣ карданд. баргузории чунин мусобиқаҳо таҳкими сулҳ, субот ва наздикӣ ё зиёд шудани ҳалқаи дӯстӣ мебошад. аз рӯи ба қайдгирӣ наздики 100 нафар кормандони телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин мусобиқа иштирок доранд аз се намуди варзиш. аз рӯи нақша рӯзҳои панҷум, шашум баргузор мегардад. рӯзи ҳафтум натиҷагирӣ мешавад ва ба ғолибони мусобиқа диплому мукофотҳо сарфароз гардонида мешавад. ташкилкунандагон баргузории чунин мусобиқаҳоро барои инкишофи ҷисмониву зеҳнии ҳар шахс ва тарғиби тарзи ҳаёти солим иқдоми муҳим арзёбӣ карда, андеша доранд ки машғул шудан ба бозиҳои шоҳмот, шашка ва тенниси рӯи миз метавонад дар инкишофу тақвиятёбии зеҳнии инсон ва тарзи ҳаёти солим кӯмаки зиёд расонад. ин ташаббусе ки Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон гирифтааст ва мусобиқа оид ба шашка, шоҳмот ва тенниси рӯи мизро миёни кормандон роҳандозӣ карданд, як амри бисёр муҳим аст, чунки кормандони эҷодӣ бисёр вақт бо фикрҳои яъне зеҳнӣ банд ҳастанд ва барои онҳо норасоӣ яъне сарф кардани қувваи ҷисмонӣ ҳамеша яъне эҳсос мешавад. барои ҳамин чунин мусобиқаҳои варзишӣ якумаш тарзи ҳаёти солимро барои як корманди яъне ки бо фикрҳои зеҳнии эҷодӣ машғул аст метавонад ки таъмин кунад ва имрӯз ҳам кормандони радиои Тоҷикистон дар қатори кормандони дигар зерсохторҳои Кумитаи телевизион ва радио дар муассисаи давлатии телевизиони Сафина ки мавқеи баргузории ин мусобиқаҳои варзишӣ муайян шудааст ҳузур доранд ва онҳо аз рӯи номинатсияҳои шашка, шоҳмот ва тенниси рӯи миз яъне қувваи худро месанҷанд ва мо бовар дорем ки кормандони мо ҳам агар яъне бовар дорем ки ғолиб меоянд, агар ғолиб ҳам наоянд, барои онҳо омадан то ин ҷо иштирок кардан, қувваи зеҳнӣ ва қувваи ҷисмонии худро дар тенниси рӯи миз санҷидан, ин беҳтарин фикр мекунам кор хоҳад буд. мусобиқаи мазкур ки бо мақсади рушди соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ин навбат миёни кормандони Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон доир шуд, аз ҷониби аъзои ҳакамон хуб баҳогузорӣ гардид. аъзои ҳакамон аз Федератсияи шоҳмоти Тоҷикистон рафти мусобиқаҳои варзиширо назорат намуда, хулоса карданд ки кормандони ин сохтор дар варзиши шоҳмот, шашка ва тенниси рӯи миз маҳорати хуби варзишӣ доранд. мо доварӣ карда истодаем, ҳамон шаффофияти мусобиқаро таъмин мекунем ва бисёр хурсандиовар аст ки рӯзноманигорон, кормандони телевизион ва радио дар ин мусобиқа иштирок доранд. мусобиқа байни кормандони вазорату идораҳо, байни рӯзноманигорон, ин албатта пеш аз ҳама тарғиби тарзи ҳаёти солим аст.
شما دیده ایستادید که تعداد زیاد است، بازیگران زیاد هستند و سطح بازیشون هم خوب است. جای ذکر است که برگزاری این گونه مسابقه‌های ورزشی میان کارمندان وزارت و اداره‌ها، تشکیلات و مؤسسه‌ها در دایره نقشه چهاربینی‌های کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و فدراسیون شахمати تاجیکستان روی دست گرفته شده در جشن استقلالیت دولتی از آن نتیجه گیری کرده می شود. بینندگان گرامی، این بود برنامه اطلاعاتی نوید که مستقیما منظورتان نمودیم. برایتان استراحت خوشتمنا داریم. خیر.